салом бинандагони азиз, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навид аст. Мустақиман аз телевизиони Сафина дар студия Ҳабибаи Комил ва сурдатарҷумон Авранг Қамаров. дар арафаи фарорасии солгарди навбатии истиқлоли давлатӣ як гурӯҳ кормандони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо мукофотҳои давлатӣ қадршиносӣ карда шуданд. Мукофоту ҷоизаҳои давлатиро дар вазъияти тантанавӣ муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Фирдавс Ҳаётзода ба соҳибонашон супорид. 3 сентябр дар толори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ифтихори ҷашни 33-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон маросими супоридани мукофотҳои давлатӣ ба кормандони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Нахуст муовини якуми роҳбари дастгоҳ Фирдавс Ҳаётзода паёми табрикии роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Раҳмон Озода Эмомалиро ба самъи иштирокдорони маросим расонд. роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар паёми шодбошии худ ҳамаи иштирокдорони чорабинӣ ва шахсонеро ки бо мукофотҳои давлативу соҳавӣ сазовор дониста шуданд ба муносибати солгарди 33-юми истиқлоли давлатӣ табрику таҳният гуфтанд. дар маросими мукофотсупорӣ ба кормандони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар фаъолияти меҳнатиашон натиҷаҳои шоистаи таҳсин доранд, мукофотҳои олии давлатӣ ва унвонҳои фахрӣ супорда шуд. таъкид гардид ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чун анъанаи накӯ дар арафаи ҷашнҳои давлатӣ намояндагони касбу кори гуногунро ки дар рушду пешрафти ҷомеа саҳми арзанда мегузоранд бо мукофотҳои давлатӣ қадрдонӣ менамоянд. дар маросими мукофотсупории имрӯза дар вазъияти тантанавӣ як зумра кормандони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо мукофотҳои давлатии медали хизмати шоиста, ифтихорномаи ҷумҳурии Тоҷикистон, унвони донори фахрии ҷумҳурии Тоҷикистон, ифтихорнома ва сипосномаи роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардиданд. سیوم سپتامبر از تأسیسیابی گواردیای ملی جمهوری تاجیکستان 29 سال سپری شد. این ساختاری با نفوذ نظامی زاده استقلال بوده سال 1995 در زمینه یک قسم حربی تشکیل یافته است. امروز جزء تامهای آن قریب در همه مناطق جمهوری فعالیت کرده. هیئت شخصی گواردیا در تامین امنیت و حفظ دستاوردهای استقلال دولتی سهم ارزنده دارند. گزارش همکارانمان از مرکز مطبوعاتی گواردیای ملی. امروز خدمتچیان حربی گواردیای ملی جمهوری تاجیکستان با روحیه بلندی وطندوستی و افتخار از دستاوردهای استقلال دولتی دو جشن بزرگ ملی استقلال دولتی و روز تأسیسیابی گواردیای ملی جمهوری تاجیکستان را با تنتنه تجلیل نمودند. در جمع‌آمد تنتنوی نمایندگان حکومت جمهوری تاجیکستان، سابقه‌داران گواردیا و هیئت شخصی گواردیای ملی اشتراک نمودند. در اول کاتب شورای امنیت جمهوری تاجیکستان نصرالله محمودزاده تبریکات پیشوای ملت سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان را قرائت نموده هیئت شخصی گواردیای ملی را به جشن استقلال دولتی و روز تأسیسیابی گواردیای ملی جمهوری تاجیکستان تبریک و مبارکباد گفت. از راه پرشرف جنگی و سهم ارزنده افسران و عسکران گواردیای ملی در تحکیم و حفظ دستاوردهای استقلال دولتی از صداقت، جسارت و مردانگی آنها در راه خدمت به خلق و وطن یادآور شدند. استقلال نعمتی است با ثمر و از یکی از ثمرهای آن این تأسیسیابی گواردیای ملی است که در طول 29 سال فعالیت دارد و در این دوران با دستاوردهای زیاد نائل گردیده است. وظیفه اساسی گواردیای ملی از روز تأسیسیابی حفظ و حمایت دستاوردهای استقلال است و من فکر میکنم که گواردیای ملی سربلندانه از عهده این وظیفه برآمده توانست و امروز که ما در جشن تأسیسیابی گواردیای ملی قرار داریم با افتخار گفته میتوانم که ما همچون فرزندان زمان استقلال با باوری کامل گفته میتوانیم که آن دستاوردها آن زحمت‌های
шабонарӯзие ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат барои истиқлоли давлатӣ кардааст, онҳоро ҳифз карда метавонем. ҳамчунин таъкид карда шуд ки гвардияи миллӣ ниҳоди махсуси низомӣ аст ки вазифаҳои муҳими давлатиро вобаста ба ҳифзу ҳимояи иншооти муҳими давлатӣ ба зимма дорад. иҷрои ин вазифаҳо пеш аз ҳама садоқат ва муҳаббат ба ин сарзамину муқаддасоти онро тақозо менамояд. дар идома аз паёми табрикии пешвои миллат таъкид гардид ки афсарону аскарони гвардияи миллӣ бояд бо интизоми қатъӣ, маҳорати баланди касбӣ, малакаву дониши мукаммал, шуҷоату далерӣ, ҳушёриву зиракӣ ва садоқату ҷасорат намунаи ибрат бошанд. илова намуданд ки ҳар як командир вазифадор аст ки дар замири аскарон ватандӯстиву ватанпарвариро тарбия намояд ва онҳоро маҳорату малакаи ҷангӣ омӯзонад. дар идомаи чорабинии тантанавӣ як гурӯҳ хизматчиёни ҳарбии гвардияи миллӣ барои хизмати шоиста ва нишондодҳои баланд дар тайёрии ҷангӣ бо рутбаҳои навбатии ҳарбӣ сарфароз гардонида шуданд. инчунин гурӯҳи дигар аз номи фармондеҳи гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон бо медалҳои ҷашнӣ, ифтихорнома, рутбаҳои навбатии ҳарбӣ ва сарбозон бо мактуби миннатдорӣ ба волидон сарфароз гардиданд. дар қисмати дуюми ҷамъомади тантанавӣ батальони қараули фахрии гвардияи миллӣ маҳорати ҳарбии худро бо ҳаракатҳои мавзуни низомӣ яъне плацконсерт бо силоҳи карабин намоиш дод. خدمت در گوارد ملی جمهوری تاجیکستان از جمله در بتالون قراول فخری خدمت افتخاری میباشد. من در وزواد پرچمبردار خدمت میکنم. از تاریخ میدانم که پرچم را به شخص ارزنده و باوری بخش و با جسارت و دلیر میسپارند. پرچم یکی از مقدسات فخر ما، نشانه هستی، غالبیت، شرف و ناموس ملت میباشد. هر باره که ما در شهر و ناحیه‌های جمهوری در مراسم افروختن پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان اشتراک میکنیم، از صاحب وطن بودن و پرچم داشتنمان افتخار میکنیم. دل میخواهد که با غرور، با صدای بلند گویم که سری که پای پرچمت خمیده بحر احترام پیش هیچ قدرت در این جهان نمیخمد. یک گروه خدمتچیان حربی محاربه‌های تن به تن را با مهارت و قابلیت بلند کسبی پیشنهاد حاضری نمودند. ҷамъомади тантанавӣ ба ифтихори ҷашни истиқлоли давлатӣ ва рӯзи таъсисёбии гвардияи миллӣ бо иҷро намудани суруди ифтихории горди миллӣ ҷамъбаст гардида, дар охир тибқи анъанаи низомиён афсарону аскарон таҳти оҳангҳои мутантани оркестри ҳарбии гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон гузашти низомӣ анҷом доданд.
тантанаҳои идона ба муносибати солгарди 33-юми истиқлоли давлатӣ дар вазорату идора ва шаҳру ноҳияҳои мамлакат идома доранд. Имрӯз масъулони вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташкили як ҳамоиши тантанавӣ солгарди навбатии истиқлолро таҷлил намуданд. тафсилоти мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. ҳукумати Тоҷикистон ҳанӯз аз оғози истиқлолият вобаста ба таҳкими мақоmu манзалат ва таъмини риояи ҳуқуқи конститутсионии занон тамоми тадбирҳои заруриро андешида мутобиқи меъёрҳои ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ амалӣ мегардонад. ин аст ки дар тӯли 33 соли истиқлолияти давлатӣ нақши занон дар ҳаёти сиёсӣ ва иқтисодию иҷтимоии мамлакат назаррас аст. ин нуқтаро роҳбарияти кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳини таҷлил аз солгарди навбатии истиқлолияти миллӣ таъкид доштанд. гуфта шуд ки дар 33 соли соҳиби истиқлолӣ бо мақсади баландбардоштани мақоми зан дар ҷомеа, таъмин намудани баробарҳуқуқии мардону занон, тарбия, интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунанда аз ҷумлаи занону духтарони лаёқатманд як силсила асноди зарурӣ қабул гардида амалӣ мегарданд. мақсад аз қабули ин санадҳо пеш аз ҳама арҷгузорӣ ба ҳуқуқу озодиҳои занон, баландбардоштани мақоми зан дар ҷомеа, нақши ӯ дар ҳаёти сиёсӣ ва иқтисодию иҷтимоии мамлакат, фароҳам овардани шароити мусоид барои фаъолияти занону духтарон мебошад, таъкид шуд дар чорабинӣ. имрӯз занбонуи тоҷик омӯзгор аст, занбонуи тоҷик ихтирокор аст, занбонуи тоҷик имрӯз табиб аст. яъне ки имрӯз занону бонувон дар тамоми соҳаҳои мухталифи ҷомеа кору пайкор намуда истоданд ва истиқлолият пеш аз ҳама ба зан, ба модари тоҷик тамоми шароитҳоро, тамоми имкониятҳоро муҳайё намуд. зиёда аз 4000 занону бонувони мо дар мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ кору пайкор намуда истоданд. имрӯз занбонуи тоҷик зиёда аз 740 нафар занону бонувони мо дар нейругоҳи барқии обии Роғун кору фаъолият намуда истоданд. имрӯз чӣ қадар занони мо дар соҳаи маориф, дар соҳаи тандурустӣ, дар соҳаи бонгдорӣ, яъне ки саҳми арзандаи худро гузошта истоданд. албатта ин аз он шаҳодат медиҳад ки ана ҳамон дастгириҳои пешвои муаззами миллат буд ки имрӯз занон тавонистанд ки ана ҳамон саҳми арзандаи худро дар рушду нумӯи давлату давлатдории миллати тоҷик гузоранд. дар идомаи чорабинӣ баромадкунандагон зикр доштанд ки истиқлолият дар ҳаёти занони тоҷик таъсири амиқ гузошт, яъне ба шинохти чеҳраи сиёсии зани тоҷик мусоидат намуд. маҳз дар шароити соҳиби истиқлолӣ занҳо тавонистанд собит созанд ки дар баробари рисолати модарӣ, ҳамсарӣ, масъулияти роҳбариро низ метавонанд сарбаландона иҷро намоянд. маърузачиён дар баромадҳои худ ҳамзамон гуфтанд ки ҳанӯз аз солҳои аввали истиқлолият мушкилоти беҳтаргардонии шароити занон ҳамеша дар маркази диққати пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. ҳукумати мамлакат бо дар назардошти воқеияти сиёсӣ, иқтисодӣ ва хусусиятҳои фарҳангӣ ва анъанавӣ шакли муайяни сиёсати беҳгардонии шароити занонро ба назар гирифта барои боз ҳам хубтару беҳтар гардониндани шароити зисту зиндагии онҳо ва фаъолияташон дар самтҳои гуногуни хоҷагии халқ талош меварзад. аз ин рӯ занонро зарур аст ки дар дигаргунсозиҳои раванди иҷтимоиву иқтисодӣ ва сиёсӣ, инчунин идоракунии кишвар талоши бештар намоянд, хулоса намуданд нотиқон. занону духтарон дар ҳаёти иқтисодию иҷтимоӣ ва фарҳангиву мадании Тоҷикистон нақше барҷаста доранд. аз солҳои нахустини соҳиби истиқлолӣ роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат ба занон ҳамчун нерӯи бузурги ҷамъиятӣ такя карда барои рушду инкишофи шахсияти онҳо тамоми тадбирҳои муассирро роҳандозӣ намуданд. ин аст ки ҷамъияти имрӯзаи кишвар аз ҷумла соҳаҳои иҷтимоии ҷомеаро бе ҳузури занон тасаввур кардан имконпазир аст. ин нукта дар ҳамоиши идонаи кормандони кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар душанбе баргузор гардид таъкид карда шуд. истиқлолият орзу ва ормони ҳар миллату халқ аст ки тамоми муборизаҳо ва талошҳои башарият баҳри ба даст овардани он равона гардида зиндагиро дар ҳар давлат бидуни истиқлолият тасаввур кардан имконнопазир аст. халқи тоҷик дар таърихи тамаддуни ҷаҳонӣ аз ҷониби бузургтарин чеҳраҳои сиёсату илм, маърифату ҷомеашиносони дунё ба ҳайси як миллати соҳибхират ва ватандӯсту озодхоҳ эътироф ва шинохта шуда дар тамоми марҳилаҳои тараққиву пешрафти ҷомеа барои озодӣ ва бунёди давлати соҳибистиқлоли худ пайгирона талош меварзад.
ин нуқта имрӯз зимни баргузории чорабинии тантанавӣ дар вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ бахшида ба 33-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон садо дод. зимни чорабинӣ гуфта шуд ки бо ташаббус ва иқдомҳои бузурги пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар солҳои соҳибистиқлолӣ ватани мо симои наву замонавӣ гирифта дар тамоми манотиқи кишвар аз ҷумла дар пойтахти кишварамон шаҳри Душанбе корҳои созандагиву бунёдкорӣ авҷи тоза пайдо кард. гуфта шуд ки дар даврони истиқлоли давлатӣ соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ бо маром рушд карда то ба имрӯз ба дастовардҳои назаррас ноил гардидааст. роҳбарияти олии давлату ҳукумати мамлакат ҳанӯз аз солҳои нахустини соҳибистиқлолӣ барои рушди соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ танзими фаъолияти соҳа ва таҳкими пойгоҳи моддиву техникии ин самти афзалиятнок ҳамаи тадбирҳои заруриро амалӣ намуд ва дар марҳилаи кунунӣ тақвият ёфта истодааст. тадбирандешиҳо ва татбиқи сиёсати ҳадафмандона дар соҳаи тандурустӣ дар солҳои соҳибистиқлолӣ ба фаъолияти босамари низоми тандурустӣ ва рушди минбаъдаи он аз ҷумла дар самтҳои дигаргунсозии маблағгузории соҳаи тандурустӣ, таҳкими идоракунӣ, такмили сохтор ва шабакаи муассисаҳои тандурустӣ, сиёсати доруворӣ, кадрӣ, ҳамкориҳои байналмилалӣ ва дигар самтҳои соҳа шароити мусоид фароҳам овард. татбиқи ҳадафҳои стратегии давлату ҳукумати мамлакат дар соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ барои таъмини солимии шаҳрвандон, беҳтар гардонидани нишондиҳандаҳои дарозумрии инсон, паст намудани сатҳи беморӣ, маъюбӣ, фавти модару кӯдак, пешгирии бемориҳои гуногуни сироятӣ, баланд бардоштани сифати кӯмаки тиббиву санитарӣ, назорати бехатарии маводи доруворӣ ва тарбияи кадрҳои баландихтисос заминаҳои нодир гузошт. дар арафаи таҷлил аз солгарди навбатии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи шоҳмансури шаҳри Душанбе ҳамоиши илмии назариявии занону борумони фаъоли ноҳия баргузор шуд. ин тадбир дар ҳоле рӯи даст гирифта шуд ки дар кишвар ҷиҳати баланд бардоштани мавқеи зан дар ҷомеа барномаву стратегияҳои гуногун амал менамояд. тадбири имрӯза низ ба хотири татбиқи ҳамин иқдомҳои роҳбарияти давлату ҳукумати кишвар роҳандозӣ гардид. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. ҳамоиши илмии назариявӣ таҳти унвони зан ва мавқеи занон дар сиёсат ин навбат занони фаъоли ноҳияи шоҳмансурро ба ҳам овард. тадбири мазкур дар арафаи таҷлили солгарди навбатии истиқлоли давлатӣ баргузор шуда, ҳадаф татбиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи барномаи давлатии тарбия, интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунанда аз ҳисоби занону духтарони болаёқат барои солҳои 2023-2030 мебошад. дар ҳамоиш вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Гавҳар Шарофзода, муовини раиси ноҳияи Шоҳмансур Зарина Зуҳурзода, собиқадорон ва занони фаъоли пойтахт иштирок намуданд. таъкид шуд ки дар заминаи соҳибистиқлолии мамлакат давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо роҳбарии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои занону бонувон имкониятҳои мусоиди кору фаъолиятро муҳайё сохтааст ки имрӯз бонувон дар мақоми роҳбарикунанда фаъолият дошта барои ободӣ ва пешрафти ватан саҳми муносиб доранд. мақсад аз баргузории чунин чорабиниҳо ин фаъол гардонидани нақши занон дар ҷомеа ва баланд бардоштани маърифати сиёсӣ, ҳуқуқӣ ва малакаи касбии онҳо ва ташаккули имиҷ нисбати зан роҳбар мебошад. умуман барои ояндаи дурахшони оилаву тарбияи насли наврас ва ободии ҷомеа зани тоҷик ҳамеша омода аст. мо занони кишвар дар ҳамаи паёмҳо, суханрониҳо ва мулоқотҳо таваҷҷӯҳи пешвои миллатро ба масъалаи занону духтарон пайваста эҳсос менамоем ва боварӣ дорем ки чунин сиёсати пешвои миллат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди мибаъдаи давлати соҳибистиқлоли мо мусоидат хоҳад кард. Гавҳар Шарофзода, вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, иброз намуд ки имрӯз барои занону бонувони тоҷик шароитҳои мусоид фароҳам гардидааст ки дар тарихи инсоният бесобиқа аст. ҳамин буд ки зан модари тоҷик имрӯз муаррифгари таъриху фарҳанги миллат будааст. саҳми онҳо дар пешрафти тамоми бахшҳои хоҷагии халқи мамлакат муассир аст. нутиқон ҳамагии ин дастоварду имкониятҳоро дар заминаи сиёсати хиратмандонаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рабт дода, натиҷаи соҳибихтиёриву соҳибдавлатӣ унвон намуданд. дар ҳамин росто ба муносибати 33-юмин солгарди истиқлоли давлатӣ ба як қатор занони фаъол тӯҳфаву сипосномаҳои дастандаркорон тақдим гардид.
نقش صنعت اینوواسیونی در رشد اقتصادی ملی نامی موضوعی بود که با اشتراک کارشناسان ساحه و نمایندگان وزارت اداره‌های داخلدار در شهر دوشنبه مورد تحلیل و بررسی قرار داده شد. کنفرانس علمی عملی از جانب مسئولان مرکز تحقیقات استراتژی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان بخشیده به 33 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان تشکیل کرده شده بود. ҳадафи ҳамоиш таҳлилу арзёбии дастовардҳо муайян намудани имкониятҳо барои рушди саноати кишвар ва дар ин замина рушди иқтисоди миллӣ инчунин дарёфти роҳҳои ҳалли масъалаҳои дар ин самт ҷой дошта мебошад зикр гардид дар чорабинӣ. дар конфронс масъалаҳои муайян намудани нақши соҳаи саноат дар рушди иқтисоди миллӣ, мавқеи саноати инноватсионӣ ва зарурати истифодаи технологияи муосир дар соҳаи саноати кишвар, татбиқи барномаҳои давлатӣ, муайян намудани самтҳои рушди саноати инноватсионӣ дар шароити иқтисодиёти ҷумҳурии тоҷикистон, дарёфти роҳҳои имконпазири коркарди ашёи хуми ватанӣ ва маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ дар шароити корхонаҳои истеҳсолӣ, самтҳои баландбардоштани иқтидори содиротии мамлакат, баррасии мушкилиҳои рушди саноати инноватсионӣ ва татбиқи стратегияи мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим барои то соли 2030 баррасӣ гардид. ҳадаф аз баргузор намудани чорабинии мазкур таҳти унвони нақши саноати инноватсионӣ дар рушди иқтисоди миллӣ аз он иборат мебошад ки он дастуру супоришҳоеро ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми имсолаи худашон ки ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ироа гардида буданд ки 28 декабри соли 2023 ироа гашта буд ва он нишондиҳандаҳое ки дар стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 гузошта шуда буданд иборат мебошад. Бояд тазаккур дод ки маҳз дастгириҳову корномаҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти рушди саноати инноватсионӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастгириҳои бевоситаи соҳибкорони кишварамон мебошад ки имрӯзҳо бо дастгирии онҳо дар минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва шаҳру ноҳияҳои кишвар як қатор корхонаҳои хурду бузурги истеҳсолӣ бунёд ва аз навсозӣ гашта истодаанд ва бояд қайд намуд ки дар ин замина фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ ва коҳиш додани сатҳи камбизоатӣ ва ҳамзамон барои паст намудани шиддати муҳоҷирати меҳнатӣ нигаронда шудааст. мувофиқи маълумоти расмии соли 2023 дар мамлакат беш аз 3000 корхонаҳои саноатӣ фаъолият дошта сол ба сол теъдодашон меафзояд. дар ин самт соҳибкорони ватанӣ саҳми назаррас мегузоранд. дар ташаккули истеҳсолоти саноатӣ бахшҳои истеҳсоли маъдан, энергетика, хӯрокворӣ ва ангишт ҳиссаи баланд дорад. дар 6 моҳи аввали соли равон дар ҷумҳурӣ 251 корхонаи нави саноатӣ таъсис ёфтааст. дар натиҷаи фаъолияти корхонаҳои нави саноатӣ дар мамлакат 1714 ҷойи нави корӣ фароҳам гардидааст. вобаста ба расидани ҷашни фархондаи миллии 33 солагии истиқлоли давлатӣ дар тамоми гӯшаву канори мамлакат корҳои ободонию созандагӣ ва ҳашарҳои дастаҷамъона вусъат дода мешавад. аз ҷумла сокинони ҷамъияти деҳоти сурхи шаҳри Исфара ба истиқболи ин ҷашн роҳҳои байни кӯчаву маҳаллаҳоро мунфарш карданд. акнун тасмим доранд ки роҳҳои автомобилгарди ба ҷамоат барандаро низ таъмиру таҷдид намоянд. дар партави дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бахшида ба 35 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара корҳои ободонию созандагӣ вусъати тоза мегиранд. дар ин радиф имрӯзҳо дар ин ҷо дар ҷабҳаи васеъ умури бунёдкориву созандагӣ бо маром идома дошта сокинони шарафманд талош доранд то ҷашни муқаддаси миллиро бо натиҷаҳои назаррас истиқбол намоянд. масалан дар ҷамоати деҳоти сурх бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва ҷалби соҳибкорону сокинон ҷиҳати ободонии маҳал ҷаҳду талоши пурсамар ба харҷ дода мешавад. боиси қаноатмандист ки густариши раванди бунёдкорӣ дар ин деҳот ба кори хайрхоҳонаю дастаҷамъона табдил ёфтаасту ташаббусу иқдомоти созандаи мардум дар ҳалли муҳимтарин мушкилоти иҷтимоӣ ва ободонии маҳалли зист шоистаи таҳсин ва ибрату пайравӣ
перавиҳост. баъди анҷоми мунфашкунии кӯчаву роҳҳои байнидиҳавӣ сокинони диҳа тасмим гирифтанд ки дар таъмиру азнавсозии қисмати роҳи исфараворух ки аз маркази диҳа мегузарад саҳмгузорӣ намоянд. маврид ба зикр аст ки дар ташкилу бурди корҳо дар самти азнавсозӣ ва мунфашкунии қитъаҳои исфараворух дар баробари соҳибкорону саховатмандон бо дарки он ки ин ҳама дар ниҳоят ба болоравии сатҳи зиндагӣ мусоидат хоҳад кард, аъзои ҳар як хонавода низ ба қадри имкону тавон саҳмгузорӣ доранд. дар маҷмӯъ дар шаҳру диҳоти исфара дар арафаи ҷашни бузурги миллӣ мардум бо вусъати корҳои ободонӣ дар ҳар як корхонаву муассиса, маҳалли аҳолинишин ва шаҳраку диҳот ҷаҳд доранд то ин гӯшаи бостониву фараҳафзои ватан боз ҳам бештар зебову ороста гардад. дар ноҳияи темурмалики вилояти хатлон вобаста ба ҷашни бузурги умумимиллӣ 33-солагии истиқлоли давлатӣ аллакай кӯчаву маҳаллаҳо бо парчами давлатӣ ва шиору овезаҳои тарғибкунандаи истиқлол зебу оро дода шудааст. тибқи иттилои ҳамкорони мо чанд моҳи охир ки сокинони ноҳия бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ кӯчаву хиёбонҳои маркази ноҳияро тозаи озода ва ба ҷашн омода мекунанд. то истиқбол аз ҷашни 33-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон рӯзҳои ба шумор мондааст ва дар ноҳияи Темурмалик бахшида ба он як қатор иншооти таъиноти гуногун ба истифода дода мешаванд. ҳамзамон дар кӯчаю хиёбон биноҳои маъмурию маишӣ ва хизматрасонӣ шиору овезаҳо ва парчами давлатӣ насб карда шудааст. шиору овезаҳо ва парчами давлатӣ дар биноҳои соҳаи тандурустӣ чашмрас мебошанд. дар ноҳияи Темурмалик 29 та бунгоҳи саломатӣ, 11 та маркази саломатӣ ва халқ хизматрасонӣ мекунанд. мо вобаста ба 33-солагии ҷашни истиқлолият ҳамаи бунгоҳу марказамон ва овезаҳо аллакай шиору овезаҳо мо овезон кардагем. бахшида ба ҷашни 33-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон дар беморхонаи марказии ноҳияи Темурмалик тамоми шиору овезаҳо ва парчамҳоро васл намудем. айни ҳоз дар беморхонаи марказии ноҳияи Темурмалик 8 шуъба 4 шуъбаи расон ба ҳолӣ хизмат мекунад. мавриди зикр аст ки дар даврони соҳиби истиқлолии кишвар ноҳияи Темурмалик хеле рушд ёфт ва дар маркази ноҳияу ҷамоатҳои деҳот даҳо иншооти таъиноти гуногун мавриди истифода қарор гирифтанд ки сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин шуданд. дар ин феҳрист иншооти соҳаи маориф ворид гардидааст ва соли ҷорӣ шумораи хонандагони синфи якум аз хатмкардагони муассисаҳо 2 баробар зиёд шудааст ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ барои бартараф намудани камбудию норасоиҳои ҷойи нишаст чораандешӣ дорад. ҳамзамон дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ шиору овезаҳо бахшида ба ҷашни умумимиллӣ насб карда шудааст. бахшида ба ҷашни 33-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар тамоми муассисаҳои давлатӣ шиору плакатҳои ҷашнӣ овезон карда шудааст. инчунин дар соли таҳсили 2023-2024 747 нафар хонандагони синфи 11-ро хатм намуданд. дар соли таҳсили 2024-2025 ба муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳия 1568 нафар хонандагони синфи 1 қабул карда шудааст. маҳз насби шиору овезаҳо, суханҳои раҳнамусози пешвои миллат ва сарсабзу хуррамгардонии хиёбону гулгаштҳо ба назди биноҳои маъмурию маишӣ ба ҳусни шаҳру ноҳияҳо зебогии дигар зам мекунад ва сокинон дар фазои сулҳу оромӣ аз ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар иду ҷашнҳо таҷлил менамоянд. ширинҷон сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Темурмалик барои барномаи Навид. воқеан ҳам бояд иттилоъ дод ки барои сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 33-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар саросари кишвар тадбирҳои ободонию созандагӣ ва иқдомҳои дастаҷамъонаи тозакорӣ вусъат меёбанд. дар ин замина барои амалӣ намудани чунин ташаббусҳои созандаи ин ҷашни муқаддаси давлатию миллӣ то 8 сентябри соли равон дар қаламрави мамлакат аксияи тозагии муҳити зист гарави саломатӣ эълон карда шудааст. бинобар ин аз ҳамаи ҳамватанон хоҳиш карда мешавад ки
ки дар ин тадбири муҳим аз ҷумла бо тозаву озода намудани кӯчаву маҳалҳои зист, манзилу роҳравҳои атроф ва ҳудуди иdoраву муассиса ташкилоту корхонаҳои худ фаъолона иштирок намоянд. Ҳамин кор дар ноҳияи Тоҷикобод низ идома дорад. Ҳар ҳафта бо иштироки сокинони ноҳия ва кормандони касбу кори гуногун дар назди ташкилоту муассисаҳо ҳашарҳои дастаҷамъона гузаронида мешавад. با مقصد در سطح بلند تجلیل نمودن جشن 33 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه توجیک‌آباد کارهای آبادانی و سازندگی وسعت تازه پیدا نموده در همه کوچه و خیابان‌ها نزد کارخانه و تشکیلات و قطعات شاهراه بین المللی حشرهای دستجمعانه تشکیل گردیده مردم با روحیه بلند سازندگی به استقبال عید ملی آمادگی می‌گیرند. روز در دوره نقشه چهاربینی‌های 33 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه توجیک‌آباد با مقصد سزاوار تجلیل نمودن این صحنه مهم ملی تاریخی از جانب بخش‌های کار با جوانان و ورزش، حفظ محیط زیست، کار با زنان و عائله مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه توجیک‌آباد با جلب وسیع نورسان و جوانان، زنان و بانوان و کارمندان تشکیلات و مؤسسه‌های حدود ناحیه توجیک‌آباد در مرکز ناحیه شاهراه و کوچه و گلگشت‌ها اکسیای تازگی گذرانیده شد. اکسیای مذکور تا جشن استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان ادامه می‌یابد. در اکسیا زنان و دختران فعالانه شرکت ورزیده محیط اطراف تازه و آزاده نمودند. در تمام تشکیلات و مؤسسه‌ها نیز اکسیای مذکور براه مانده شده در خرمگردانی دیار سهم نظررس گذاشتند. بانوان با روحیه بلند و عزم قوی در تازه‌کنی گرد و اطراف کارگاه و منزل زیست سهم خود را گذاشتند. در دایره نقشه چهاربینی‌های مقامات جای حکومت دولتی ناحیه توجیک‌آباد بخش 10 به 33 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان بخش کار با زنان و عائله اکسیای زن محضر پاکیزگی را در بین زنان و بانوان ناحیه برگزار نمود که در این اکسیه زیاده از 50 نفر زنان و بانوان اشتراک ورزیدند و شاهراه ناحیه را از آن پرتاب‌ها تازه و آزاده نمودند. کارمندان تشکیلات و مؤسسه‌های ناحیه در تازه و آزاده گرداندن کوچه‌های مرکزی و به ترتیب درآوردن جوی کانال‌ها فعالانه اشتراک نمودند. همینطور در همه جماعت‌های ناحیه هر هفته روزهای استراحتی حشرهای عمومی برگزار می‌گردد. дар шароити мураккаби иқтисоди ҷаҳонӣ ва тағйирёбӣ бо суръати иқлим захираи маводи хӯрока аҳамияти аввалин дараҷа касб менамояд. Аз ин лиҳоз дар баробари истифодаи самараноки замин, вусъати кишти такрорӣ ва дар як мавсим ба даст овардани 2-3 ҳосил аз ҳар қитъаи замин ҳар як оилаи кишварро зарур аст ки барои 2 соли оянда маводи хӯрока захира намоянд. Маданияти истифодабарии замин дар ноҳияи восеъ низ сол то сол баландтар мегардад. ҳамкори мо Хоҷа Назрив аз фаъолияти кишоварзони ҷамоати деҳоти ба номи Абди Авазов гузориш медиҳад. در این زمین در مساحت 5 هکتار رازیول خوجگی دهقانی به نام نورالله اشرف در دهات به نام عبدی عوض ناحیه وسه در کشت تکراری با استفاده و مسئولیت متخصصان سبزی کش نمودند. در این ایام که گرمی تابستان حکمران است، طبق اطلاع رهبر خوجگی اشور سلیب که با سابقه دهقانی در این سمت تجربه خوب برداشته است، در پرورش محصولات به زمین کشاورزان آب و دیگر نیروهای مینرالی را سریع وقت تامین نمودند. نتیجه زحمت دهقانان است که زمین سرغذا گردیده علاقه محصولات رو به این کشاف میباشد. هر سال ما همی کشتی تکرار میکنیم، فایده نقض میاره با ما برای خاطر این سال زیادتر کردیم. کشتی تکرار 5 لیتر کی هم مثال میگیریم پگا برای خلق هم میشه وقتش هم بازار استعمالی را مثلا تامین میکنیم از سبزی فقط با همین مقصد. متخصص سبزی کار اینو جایهون آوردیم، فقط مقصد تجربه آموخته بود که ما آموزیم همین چیزا را ایخت کنیم. در این خوجگی غیر از سبزوارکاری سمت دیگری خوجگی به ساحه پخته‌کاری روانه گردیده است. امسال خوجگی داران در میدان 15 هکتار پخته کاریده در ناحیه یکی از اولین ها شده و جانوری حاصل آن شروع کردند. با ما 15 هکتار زمین وابسته کرده شده است. در میدان 10 هکتار کشتی پخته کردیم، در میدان 5 هکتار غله چیزی که شاید میدید بعد این غله ما 5 هکتار کشتی سبزی کردیم. حاضر پرچینه که اولی پخته رو ما سر کردیم، حاصل خوب است، باوری است که از 35 سنتیمتر بالا حاصل به دست میاریم. چه خیلی حاصل نگاه داشتیم؟ ما در دوام گرمی که از بعضی متخصصان مصلحت پرسیدیم،
дар ҳамон вақти гармӣ камтар обро мо кашида додем аз ҳамин ҳисоб ҳосили мо камтар пафташ сози ҳосил хубаин шоҳид ҳастед худон чӣ қадр ҳосил нағз аст. тавре роҳбари хоҷагӣ иттилоъ доданд дар самти пахтакорӣ дар ин мавсим бо 15 нафар самдорон зиёда аз 100 нафар сокинони маҳаллӣ ба корҳои мавсимӣ ҷалб карда шуданд. дар давраи ҷамъоварии ҳосили пахта ҳам барои саривақт ҷамъоварии ҳосил тадбирҳои иловагӣ андешида барои чинакчиён шароитҳои мусоид муайё намуданд. дар ҳудуди деҳоти ба номи абдиавазов бо хоҷагии деҳқонӣ ба номи нурлу ашуров хоҷагидорон имсол аз майдони 1305 гектар ҳосили пахта ҷамъоварӣ менамоянд. гузориши хоҷа назриф худойназар зуҳуров аз ноҳияи восе барои барномаи иттилоотии навид. калонтарин пиряхи ҷаҳон дубора аз ҳаракат боз мондааст. олимон мегӯянд ки эҳтимол он ба чанд қисм ҷудо шавад. дар булғористон дахмае пайдо шуд ки таърихаш ба асри 2 пеш аз мелод мерасад. шарҳи хабарҳо аз хориҷи мамлакат дар саҳифаи навбатии барнома. бузургтарин яхкӯи шинокунандаи